салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз. имрӯз мехостам дар мавзӯи шакли ҷамъи исм бо шумо каме суҳбат кунам. исмҳо дар шакли ҷамъ дар забони олмонӣ артикли «ди» мегиранд ва ба онҳо пасванди «р», «н» ё «с» илова мешавад. Инчунин баъзе исмҳо пасванд намегиранд. Инак менигарем ба ҷадвали шакли ҷамъи ҷинси мардона. ҷинси мардона дар забони олмонӣ метавонад пасванди гирад, ба монанди нигоҳ мекунем der Tisch миз, die Tische мизҳо, der Stift қалам, die Stifte қаламҳо, der Stuhl курсӣ, die Stühle курсиҳо. Инак метавонанд инчунин пасванди гиранд. аксари исмҳои ҷинси мардонае ки пасванди ё р мегиранд ҳамчунин дар худ умлаут қабул мекунанд. Мисол: der Mann, die Männer, der Wald, die Wälder. Инчунин пасванди н қабул мекунанд исмҳо дар ҷинси мардона: der Mensch, die Menschen, der Junge, die Jungen, der Student, die Studenten. дар ёд гиред, исмҳои шумораи танҳо ва исмҳои шумораи ҷамъе ки пасванди р, л, н мегиранд дар ҷисми мардона бо якдигар шабеҳ мебошанд, яъне артикл иваз мешавад ва худ калима иваз намешавад. Мисол: der Lehrer омӯзгор, die Lehrer омӯзгорон. ё ин ки der Wagen мошин, die Wagen мошинҳо. ё ин ки der Schlüssel калид, die Schlüssel калидҳо. яъне нигоҳ мекунем пасванд намегиранд, танҳо артиклашон иваз мешаванд. инак дар таблитсаи навбатӣ шумораи ҷамъи ҷинси занонаро менигарем ки онҳо бо пасванди н ё сохта мешаванд. Die Lampe, die Lampen, die Blume, die Blumen, die Vase, die Vasen. инчунин ҳангоми пасванди гирифтан умлаут низ илова мешавад агар исмҳо якҳиҷоӣ бошанд. Die Hand, die Hände, die Nacht, die Nächte. артикли номуайянӣ дар шакли ҷамъ вуҷуд надорад. инак менигарем ба ҷинси миёна. ҷинси миёна метавонад пасванди гирад, ба монанди das Zeug, die Zeuge. метавонад пасванди гирад, ҳангоми пасванди қабул кардан инчунин умлаут низ ба худ қабул мекунад. Мисол: das Buch, die Bücher, das Haus, die Häuser. инчунин дар исмҳои иқтибосӣ, яъне он исмҳое ки аз дигар забон ба забони олмонӣ ворид шудаанд, пасванди с илова карда мешавад, ба монанди das Kino, die Kinos, das Hotel, die Hotels, das Café, die Cafés. исмҳои шумораи танҳо ва шумораи ҷамъе ки дар ҷинси миёна пасванди р, л, н қабул мекунанд, ба ҳамдигар инчунин шабеҳ мебошанд. Das Mädchen, die Mädchen, das Zimmer, die Zimmer. сохти исмҳои ҷинси занона дар забони олмонӣ. исмҳои ҷинси занона ки шахсро бо касб, миллат ва ё бо ягон ҳизм аъзо буданашро ифода мекунад, бо ёрии пасванди ин сохта мешавад. исмҳои ҷинси занона бошанд дар шакли зерин сохта мешаванд. инак менигарем: der Lehrer
муаллим, ди лерерин бо пасванди ин ва артикли занона ди мешавад муаллима, ё ин ки дер архитект, ди архитектин, дер келнер, ди келнерин. дар шумораи ҷамъ чунин исмҳо бо бандаки ин, бандаки нен илова мешавад. нигоҳ мекунем. ди лерерин муаллима дар шакли танҳо аст. агар шакли ҷамъ кунем ди лереринен, ё ин ки ди архитектин дар шакли ҷамъ ди архитектинен. умедворам мавзӯи имрӯза ба шумо кӯмак расонд. ва шумо каме ҳам бошад ёд гирифтед. Чус!